салом алейкум, бародарои азиз. Мо дар шаҳри Магнитогорски, Россия қарор дорем. Ина мо дар парки шаҳри Магнитогорск, шаҳри майдатар будай. Дар парки шаҳри Магнитогорск қарор дорем. Дар инҷа дараҷаи ҳаво ба 22-23 градус хунук аст. Беҳад хунук аст. Ина мо парк соли нав тамошокунӣ омадем. Соли 2021 беҳад инҷа хунук будай. Зимистонаш инҷа беҳад зимистонгузаронӣ хунук будай. Хай худоро шукр ки дар раҳ тинҷ соқ саломат омадем. як сутка зиёдтар фақат дар мошин бедам ҳай кардагӣ омадагем. Ина набо нагем ки шӯхӣ мекунад. Ин региони 74-ум даем Магнитогорск да ин мошино ҳамаш 74-ум региона. беҳад ин соли говай беҳад ин шаҳр хунук буда. ина бародарои азиз, ай хунукиша, ай дистаи хунукӣ, ай дараҷаи хунукира ҳамаи рекламае ки дар ҳамин парки задагиай ҳамаш ба ях рост кардагиа. Ина сновум годом задагиа ҳаминҷа ҳамин сновум годом ях қатӣ кардагиа. Чӣ рекламае ки дар ҳамин парки шаҳр кардагиан ҳамаш ғайри ҳамин ёлкаш ҳамаи ҳамин рекламаҳош ҳамаш ба ях сос кардагиа. Чӣ хеле ина Москва дигар шаҳрҳо ҳастай ҳар чӣ қатӣ соз мекунанд, железни соз мекунанд, мисол ай пластмас, ай снегурочка ёра ҳамара чӣ инҷа ҳамаш ях қатия. Ҳозир мо мерем ай наздик нишон метиҳем. ина ҳарфи эсш ҳамаш ях ай. азизтаи хунукира ҳамара ях қатӣ кардагиам. азизта шаҳри хунук буданашда. ин шаҳрам трамваям мегаштай. Трамваям будай хай созай хунукам боша асфалтош қоқай сухой мороз меган. ҳамин шаб омадем як сутка барф зад, хай раҳда барф набуд. ҳамин шаб барф бо хеле баландтар зад буд. хеле тоза шудагӣ буд, пок шудагӣ буд. хеле бо барф шид. ҳамин шаб бо камтар барф зада. ине ки барфи қоқакия сухой мороз аст. барф задагия ине ки асфалт қоқай. ина асфалт қоқай. таҷи зимни калисо қатиам нагарди мешавад. летни қатӣ бигардиам мешавад. мисол зимниам дар кор нест. барое ки морам ба мошин омадем. ине ки 4 балони мо без шиповни буд, летни буд калисоому. ине ки ягон ҷода худоро шукр дам нагирифтем, азоб накашидем ки раҳош карочи тенҷа. бародаро парк да омадагим. кӯдакҳо ҳамҷа аспсӯрӣ мекунанд. беҳад аспои майдаҳака. соли нав да мебароранд аспошро ки кам кам гӯлакҳо хизир доранд. майдаҳако мисол чӣ менанд аспсӯрӣ менанд. соли навай гӯлака хурсандиу бозӣ мекунанд. Я за вами не пойду. Красивая улица.